салому алейкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. ду варзишгари топ ММА аз Тоҷикистон бо пешниҳоди гурӯҳи спорт ин Таҷикистан дар Инстаграм беҳтарин ҷанговари соли 2023 шуданд. ин ҳам бошад Муҳаммад Наимов ва Фаридун Одилов мебошанд. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. Муҳаммад Наимов дар соли 2023 тавонист 3 маротиба ғолибиятро ба даст орад. ин ҳам бошад ғолибият бар зидди Дилан Шулте моҳи март, ғолибият бар зидди Джейми Маларки моҳи июн ва ғолибият бар зидди Натаниэл Вуд моҳи октябр мебошад. ёдрас мешавем ки Муҳаммад Наимов дар яке аз организатсияҳои машҳури ҷаҳон UFC баромад мекунад ва ӯро ба унвони варзишгари сол шуданаш табрик мекунем. дигар варзишгари сол бошад Фаридун Одилов, ҷанговари лигаи Эсия мебошад ки ӯ тавонист дар соли 2023 беҳтарин муҳорибаҳоро баҳри мухлисон пешниҳод кунад. ғолибият бар зидди Амин Нурӣ моҳи январ, ғолибият бар зидди Наталисио Филло моҳи март, ғолибият бар зидди Вагнер Прадо моҳи август ва инчунин ғолибият бар зидди Михаил Махнаткин моҳи декабр. Фаридунро низ бо гирифтани унвони варзишгари сол табрик мекунем ва барои муҳимтарин мусобиқааш ки даври финалии Гран-при Эсия мебошад омодагии хуб ва муваффақиятро таманно мекунем. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ММА. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед.